Мардони ден iPhone 15 Pro Max, 15 Pro Max Италиянай, тозаи, бардоро. Нархошон 1600, ин 1600. Дар дигар магазино 2000 сомона, магазини ака истифода 1600 сомона. Ина коробка зарани, любой чи дора, бардоро, тамошо кунед. Любой модели телефонро дорем. Ина пачка тонфора, пачка беу тонфора беу. Ина iPhone 15 копия люксо, дараш Android, 800 сомонаи, иш 1600 сомона. Ина, бардоро, тамошо кунед, любой модели телефон ҳаст. Дар дигар магазино 2000 сомона, магазини ака истифода 1600 сомона. Ина ё 800 сомона, бардоро, iPhone 15 ё дараш Android, 800 сомона. Ина, бардоро, тамошо кунед. Ина iPhone XR, iPhone 15, iPhone XR корпуси 15, Honor, Redmi A24, A33. Ина, бардоро, тамошо кунед, марҳамат. Ина любой модели телефон ҳаст. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед ва лайк монем, видеом паҳн шавад. Хел, бардоро, ай нархи нави телефонҳо бохабар шавед. Бардоро, марҳамат. Ина iPhone 15 пачка Android дарнаш, нархошон, бародаро, 800 сомона. Гина 800 сомон, бародаро, чӣ мехоҳед? Ина iPhone 15, 800 сом, дараш Android. Иш мақсад дараш iPhone, иш 15 Pro Max, иш 1600 сом. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Дар дигар магазино 2000 сомона. Ина, марҳамат, оригиналшам дорем, оригинал 11 000, 14 Pro Max дорем, ина 11 000. Ина копия люксо дорем, 800. Ина, марҳамат, iPhone 15 Pro дорем, оригинала 11 000. Ина, марҳамат, бародаро, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, видеои паҳн шавад, бародаро. Ина, марҳамат, ютубда телефон ҷе бизанед, ютубда, бародаро, канал дорем дар ютуб. Ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанед, бародаро, марҳамат.